ҷаҳонгир маҷидов паҳлавони 17-солаи тоҷик бо мағлуб кардани ҳамаи ҳарифон дар ду сабқати бузурги гуштии миллӣ соҳиби шоҳҷоизаҳо шуд. нахуст ӯ дар гуштии наврӯзӣ дар шаҳри бохтар қуронтепаи собиқ бар ҳамаи ҳарифон се паҳлавони тоҷик ва як паҳлавони ӯзбекистонӣ пирӯз шуда соҳиби ҷоизаи аслӣ уштур гардид. пирӯзиҳои ҷаҳонгир маҷидов чанд рӯз баъд дар гуштии миллӣ дар минтақаи кӯлоб идома кард. дар набардҳои сангине ки бо паҳлавонони аз худаш бузургсолтар дошт 4 пирӯзӣ ба даст овард. рақиби ҷаҳонгир дар ин сабқат амон яке аз шогирдони ҷаҳонпаҳлавони маъруфи тоҷик расул боқиев буд ки дар ин мусобиқа бар 8 паҳлавони тоҷик ва 2 паҳлавони ӯзбек пирӯз шуда буд. набарди ҷаҳонгир бо амон барои дарёфти шоҳҷоизаи он мусобиқа 1 соату 14 дақиқа идома кард ва дар интиҳо ҷаҳонгир ҳарифашро бо як партоби зебо шикаст дод. дар водии раш ва дар шаҳри бохтар низ иштирок кардем ва дар шаҳри бохтар ба гирифтани шоҳҷоиза уштур мушарраф гаштем ва ман хурсанд аз он ҳастам ки имрӯз дар мусобиқот дар шаҳри кӯлоб ба гирифтани шоҳҷоиза автомобил мушарраф гаштам. ҷаҳонгир маҷидов ин муҳассили синфи 11-и лисеи технологии шаҳри душанбе дар мусобиқоти байналмилалӣ миёни наврасон натиҷаҳои намоёнро низ муваффақ шудааст. дар сабқати дзюдои наврасони то 18-солаи осиё як дафъа медали тилло, дар сабқати дзюдои ҷоми аврупо миёни то 18-солаҳо 4 медали тилло ва 1 медали нуқраро соҳиб шудааст. ҷаҳонгир маҷидов дар радабандии ҷудокорони то 18-солаи ҷаҳон аз оғоз то интиҳои соли 2017 дар мақоми аввал қарор дошт.